Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми солонаи худ ба Маҷлиси Олии Тоҷикистон супориш доданд, ки маошу нафақа ва идорпулӣ аз моҳи сентябри соли 2026 аз 15 то 25% боло бурда шавад. Маоши кормандони соҳаи маориф аз ҷумла кормандони мактабҳо ва муассисаҳои томактабӣ 25%, маоши дигар кормандони соҳаи маориф, соҳаҳои тандурустӣ, ҳифзи иҷтимоӣ, илм, фарҳанг, идоракунии давлатӣ, муассисаҳои буҷетӣ ва идорапулиҳои донишҷӯён ва намудҳои дигари стипендияҳо 20%, маоши кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, хидматчиёни ҳарбӣ ва дигар кормандони мақомоти қудратӣ 20%, нафақаҳои суғуртавӣ, меҳнатӣ, давлатӣ ва заминавӣ накам аз 15% зиёд мешаванд. Ҳамчунин аз 1 сентябри соли 2026 маоши ҳаддиақал аз 1000 сомонии кунунӣ ба 1300 сомонӣ боло бардошта мешавад. Парди Фенҳаб ҳангоми дарди сар, дарди буғум ва дандонҳо тавсия дода мешавад. Парди Фен аз ширкати Вегафарм. Парди Фенҳабро аз дорхонаҳо пурсон шавед. Моро дар шабакаҳои иҷтимоии Оила ТG обуна шавед.